Ассалому алайкум ба ҳамаи бародарои ғариб. Бародарои на граница ҳуи шидааст. Компания Акай Муҳиддин на кора сар кард. Метуне ба ҳамин компания Акай Муҳиддин муроҷиат куне. 100% меора мегзаронатон бе проблема. Ина мо бародар гузаштем, ина мигратсиониё 100% гирифтем ҳамара. Мигратсиониёшон ба ина работа частни. Бародарои аз сухан куне ку ҳамин бародарои ғариба чӣ хел гузаштед? Соз гузаштед? 100% ҳамон мигратсиониё то нишон битед ҳамин бародарои аз бовар кунанд. Печат ҳама 100%. Ина работа, ина 1707. Ина ка ҳамаш 100% ина работа, ина печато ҳама гузашт. Ина границаи Маштакова ка Самара. Границаи Самара ина. Метавонед ба компания Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. Ина мо коргарои Акай Муҳиддинем.